салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва обунашонро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм канали шермардоншоп мебошад ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои русия ва тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. имрӯз варзишгари тоҷик Самандар Муродов 9-0 бо варзишгари узбек Бобур Курбонов 13-5 дар мусобиқаи UAE Veri Ors 46 дар шаҳри Абу-Даби вомехӯранд. дирӯз ҳар дуи варзишгарон бо муваффақият вазндаркориро карданд ва маросими рӯбарӯро низ гузарониданд. оғози мусобиқа соати 19:00 ба вақти душанбе ва соати 17:00 ба вақти Москва мебошад. ҷои баргузории мусобиқа бошад шаҳри Абу-Даби аст. дӯстон, прямои эфири ин муҳорибаро мо пеш аз оғози турнир дар телеграм каналамон мегузорем ки силкааш дар якуми комментария ҳаст. дар омада обуна шавед ва ин муҳорибаро бе ягон мушкилӣ тамошо кунед. ислом махачев дар мусобиқаи UFC дар Арабистони Саудӣ иштирок намекунад. дебюти мусобиқаи UFC дар Арабистони Саудӣ ки аз моҳи март ба июн гузаронида шуд, корти силсилаи UFC Fight Night меистод, аммо бе муҳорибаи унвонӣ мегузарад. дар ин бора директори UFC Дана Вайт хабар дод ва овозаҳои иштироки ислом махачевро дар ин чорабинӣ рад кард. бале, ин мусобиқаи UFC Fight Night бидуни муҳорибаи қаҳрамонӣ хоҳад шуд, гуфт Дана. ҳамчунин роҳбари UFC дарҷ кард ки ғолиби байни Арман Сарукиян ва Чарлз Оливера бояд тобистони соли ҷорӣ бо қаҳрамони амалкунандаи UFC дар вазни сабук Ислом Махачев муҳориба кунад. ёдовар мешавем ки мусобиқаи топи вазни сабуки қисми асосии мусобиқаи UFC 300 13 апрел дар Лас Вегас баргузор мешавад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи ҷамъовардаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.